ҳамада салом алайкум дӯсто, хуш омадем ба канали SM Шарипов. Бо шумо ҳастам муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. Барномаи хабари SM News. Лайк мондана фаромӯш накунед. оғоз мекунем барномаро. яке аз беҳтарин амалҳое ки шахси мусалмон метавонад анҷом бидиҳад чие? албатта ки сафар ба хонаи Аллоҳ. Ва ин чиз ба ҳама шахси мусалмон муяссар намешавад. нафароне ки имконияти иҷрои ин беҳтарин амалро доранд чикор кунанд? ин беҳтарин шанс аст. муроҷиат мекунем ба ширкати Парвозавия. Тамоми усулҳоро ба шумо мефаҳмонанд. ба ҳаҷи умра ва фарзӣ ҷои худтон зайнид мекунем бо беҳтарин шароит ва нархҳои дастрас. Марҳамат, фақат ба WhatsApp-ҳои ширкати Парвозавия муроҷиат кунед. 185% боварӣ қатъия дӯсто, муроҷиат кунед. чӣ гуна ки мо шумо хуб медонем, ҳадяқал тамошобинои ма медонанд ки тамом мушкилиҳоте ки рӯи муҳоҷирон меояд имрӯз, бале ин мушкилиҳо ҳамеша буданд, лекин вақте ки ҷанг оғоз шид, ин мушкилиҳо дучанд шидан гирифтанд, то ин ки муҳоҷира маҷбур бисозанд ба оне ки рафта ҷанг кунанд. ва ин гапҳоро ма зиёда аз 1 сол пеш мегуфтам. видеои кӯҳнаи ма ҳоло дар рӯи экрани шумо мебурад, бибинем ки вақте ки ма чунин видеоҳоро мекунам, вақте ки ма дар ин мавзӯъ гап мезанам ки бародаро, ҳадаф ҳамин ай, шуморо ҷанг бурданян. лангули момаҷонам мегум SVO реклама накунед, шумо ҳам дар ҳамин кор хуш ҳастед. лухтакам ҳозир дар бу хона бо ҷура мара занг мезанан ай ФСБ, фаҳмидӣ? ФСБ Москва. Давҷа мерам ки миёя як шиносам, як кам миёя, фаҳмидӣ? Агар дида бошӣ ма дар чӣ партофтагишум дар му SVO рафтагия як автомати калон дар дастшай. чизе ки во мехоҳанд шумо ҳам ҳамин корро дастгирӣ кардастед. хе бобоҷон дар руд нур намонда. Нура чикор бени сума парто. мада албатта ки хейт мешавад бисёр. мегӯянд ки ту чӣ гуфтасти? чӣ хели ҷанг, чӣ хел чӣ? мухолифи Россиян ва Россияро бадгӯӣ мекунанд. ва имрӯз мо мебинем ҳамин гапҳоро тасдиқи реал ниша, вот реални. гӯш кунед, тамошо кунед видеоро. баъди чӣ мегӯянд ман намедонам. бо нагӯянд ки русиро намедонед. ин хеле ҳам осон карда мешавад. барои шаҳрвандии Русияро ба даст овардан, мешавад ки бо вазорати мудофиаи Федератсияи Русия шартнома имзо кунед. муҳлати шартнома аз 1 то 5 сол аст. баъди ба анҷом расидани муҳлати шартнома ба шумо шиносномаи Федератсияи Русия супорида мешавад. баъди чӣ шумо шаҳрванди Русия мешавед. баъдан дигар ба шумо ягон хел дар кор намешавад иҷозатномаи корӣ ва дигараш. лекин дар ин муддат 100% шумо дар SVO бояд бошед ва маош ҳар моҳа оғоз мешавад аз 210,000 рубл. ин хубтар аз оне аст ки шумо дар инҷа кор мекунед. табобати ройгон, Бесплатное лечение. Да, страхование жизни. суғуртаи ҳаёт, Вот. Статус ветерана боевых действий. Ты чё, статуси киваешь, иштирокчии понимаешь, ҷанг. Всё, хоҳишмандо аст? желающие есть? дастотон Возьмите. овар дорем. ин хелбоша ба ватан бармегардем. рӯи рост ин таҳдидае ки ё ба ҷанг мерем ё ки хориҷтон мекунем. ягон каса тавсия наметавонам барои ба ҷанг рафтан. 99.9% имконият ҳастае ки шумо аз уҷа бар намегардед. 99.9%. ҳуҷҷатҳои муҳоҷиратиро аз нав кардан дар кор. фикри дароз накунед, роҳш ҳаст. пешниҳод мекунам гузаштани сарҳад Москав Қазоқистон бо мошинҳои замонавии Kia Carnival. ронандаи бо таҷриба бехатари шумо дар роҳ ва гузаштани шуморо дар сарҳад кафолат медиҳад. аз салони кушоди Kia Carnival сабаби бароҳат рафта омадани шумо мешавад. гузаштани сарҳад бо ин ширкат тез ва осон мешавад, чунки қонуну қоидаҳоеро медонанд ки сабаби мушкилии шумо нагардад. кори муҳима ба фардо нагузоред. шумо метавонед ки айни замон забранӣ вақт кунед вақти рафтантона ва дигар ташвиш нашин. ба хости Аллоҳ сафар бо ҳамроҳи ин ширкат оромии шумо ва боварӣ бар рӯзи фардост. душман одами ниқобпӯш дидем ки мисол ин гуна рафтор нисбат ба муҳоҷиро кардестай дар як угл мондашон. шумо на танҳо инора, кори ҳаминора мардуми як чанд нафар аз дуруни тоҷикҳои худи мо ҳам кардеста буданд ва мекунанд. ин ҳаст лангули хати момаҷон. шумо медонед ки чӣ гуна SVO-ро дастгирӣ мекунанд. кӯмакҳо расонидан як тараф беста. SVO ин ҳамин намиён. агар то ё вақта хуб нафаҳмида бошед, нафаҳмиден. видеоҳои таблиғотиро ки бачаҳои тоҷик дар ҷанг ҳастанд, дар каналашон партофтанд, ино ҳам қисми ҳамино ҳастанд. ва имрӯз мо шумо мебинем ки дар ҳамин масъала Рамзан Кадиров меброя гап мезана, каме норозигии худша баён мекуна аз тарафи
депутатҳои Россия ки нисбат ба муҳоҷирон рафтори бад кардагиянд ва лангули дар ин ҳолат мебинам места мега ки балин турси кӯмаи хидам нестай. даже Рамазон Қодиров биромада дар ин бора гап задестай леки хидаш и боша тарафдори ӯво кардестай хеле ҳам шармовараям ва дар ҳамин кор хидша хуш мекунад новбаста аз оне ки фикри Рамазон Қодиров ва фикри и гуногунай ӯ фикре ки Рамазон Қодиров дора ӯ фикре ки як бор Рамазон Қодиров дар бораи муҳоҷир гап задагӣ боша ки ты бировар дар канал мондести ты хита фикр ки дар ҳамин қамудат дар бораи муҳоҷир ты чӣ гап задагӣ ты дар ин байн мо фаҳмидем ки пропагандаи ҷанг дар хиди яъне ки дуруни Тоҷикистоне дар хиди дуруни блогерои Тоҷикистон рафтестай ки пропагандироват кардестанд ҷанги дар Украинара аз тарафи Россия ма дар именно ҳамин факташ хеле ҳам ҳайрон шудам таблиғи ҷанга кардагӣ дар коре ки дар ҷинояте ки маълум нест шахсияташ ту тоҷика гунаҳгор кардагӣ дар Крокус якумин шида шумо баромаден гап заден таъхир карден бо вуҷуди оне ки ту медонистӣ ки ҳам одам гунаҳгор нест баран дастари тока бизанан баъд ту ба кала мегирӣ мегӯӣ ки лели намак киштам фаҳмидӣ яъне ки нокасии и одама шумо тасаввур кардаистен дар ҳоле ки чунин фикр дар асл дошт и одам баромада дар видео ӯро гунаҳгор кард савол чӣ тира маҷбур кард ҷура мара занг мезанан ССБ фаҳмидӣ ССБ Москва и дурӯягии одама магар нишон намета бародаро дар сабтат бо агенти ма суҳбат кардан дар ҳама ҷо гуфтагие ки хай маҷбуруш кардан гӯшу бини шаки бирдан ҳамин гапа мега но дар видео ти гапоро нагуфта будӣ ку яъне ки ти як твари чӣ гуна тира шармат наомад ки суханои Рамазон Қодиров ҳамонӣ чӣ гуна тира шармат наомад гӯш кинед чӣ мегӯяд Рамзан Кадирова бардак бурда бардора хеле гарани ҳарматиш мекунам бо имрӯз бо ҳамин видеоша тамошо кам ку бо ҳармати эҳтиром ку бо як бура зиёши дарми инсон айша фикр накардӣ ки фикрҳои шумо гуногунай иша фикр накардӣ гап надорам дар ма ка дигар намедонам чӣ гум бо урусӣ бугум бо душмон ахирата мекунед бароям қадар не урусӣ мегуфтӣ мешид як мақсад смислат маънои ҳамин видеот мебиромад яъне ки ба мақсади лесидан ти кора кардестӣ аз Путина хеле ҳам лесидӣ ба фикрам ки туғри нагирифт так бо ягон чиш намедонам ё ки и бо хубтар мешавад бо айра билесиам ҳадафи ти аз ин кор чия бинанда гирифтан ба хотири оне ки Рамазон Қодиров айни замон мардуми муҳоҷир интересоват кардаста ки чӣ гуфта боша ё ин ки чӣ ты хид чӣ гуфтӣ хид коре ки Рамазон кардагиай гапе ки Рамазон Қодиров гуфтагиай то имрӯз ата баръакси ҳамин корро кардаистӣ ана ҳамун депутатоеро ки Рамазон Қодиров мега ту пайравои ана ҳамун депутатои ту кори ҳамуноро мекунӣ ягон хел алоқамандӣ гуфтаҳои Рамазон ба ҳадафу корҳои ту надорад парвардиёрам хел шермардора зиёд кунад басад чихеле бародаро мигрант хай охи гӯштиш куненда ихе одам твар мешавад чӣ ба ты яке аз ҷумлаҳошон намешавӣ чӣ ба ты аз яке аз ҷумлаҳоишон намешавӣ ки ба фоидаи муҳоҷир гап зана чӣ ба ты аз ҳамин ҷумлаҳое намешавӣ ки вақте ки мардума бурдан бародарои тоҷика бурдан маҳкам кардан дар Крокус гунаҳгор кардан ма биромада дар ин масъала гап задам ту биромада протившон гап задӣ ва биромадаи қадим омаҷонат зидди ма гап заден масхара карден расследованияи мара ки доска мондаид фалон беҳмадон гуфта фарқ дорӣ ту аз гуфтаҳои Рамазон фарқ дорӣ суханое ки Рамазон Қодиров дар инҷа гуфтестай ва гапҳое ки ту гуфтести ёд разниян леки ба хотири он видеоро кардаисти ки тира лесидан мефора муҳим нест ай кира муҳим оне ки дар мақоми баланд боша ҳезмоно дар бигире хеламин капуи чотка задааст ханала да канса маурата бошуд хуб гӯш мекунем суханои Рамазона ки дар инҷа чӣ гуфтак ва касе нафаҳмида боша мефаҳмонам тарҷума мекунам баъдан мо тамошо мекунем як чанд хабарҳои дигарро дар бораш гап мезанем ба мисли аз соли оянда дар Краснодарский край тамоман қатъ мекунанд кор кардани муҳоҷиронро ин як дигараш он ки дар бораи он гап задаистанд ки мубориза бо мигрантҳо и хатар дора барои ҷанг яъне ки и тарафаш муҳоҷиронро манъ кардаиста и тарафаш муҳоҷиронро ба ҷанг даъват кардаиста и тарафаш мегӯяд ки не қатъишон рафтори бад накунед чунки хатари ҷанг дорад чӣ гуна хатари ҷанг ҷолиба ҳамаира гап мезанем ва бардоро кӯтоҳ мехостум хотиррасон кунам дар бораи розыгрише ки мо бо ҳамроҳии канали Салом Тиҷик гузарондестем то охири ҳамин моҳ бардоро давом мекунад ва 250 000 рубла мо байни тамошобинои вип каналомон тақсим мекунем ва шоҳ-ҷоизаш рохат ба хонаи Аллоҳ ки мо вобастагӣ кардагем ба ин кор ширкати Парвоз Авиара ҳамин одам
ба калам мегирад шахсе ки ғолиби ишҳо ҷоиза шудагиай ҳамар аз худуша ва дар куҷо мегзарад чӣ гуна метавонед ки шумо иштирок кунед дар ин бозӣ. Ин бозӣ бародаро дар веб каналҳои мо мегзара, яъне ки ман дорам закрити телеграм канал ва Салом Тиҷиам. ссилкаи закрити ин каналҳо дар комментария ҳастай. Касе ки мехоҳад як порчаи видеоҳоша мемонам ки чӣ гуна барномаҳо дар ин каналҳо мегзара. Барномае ки давом метиҳем, яъне дар бораи оне ки дурӯғ чӣ гуна кор мекунад. Ман аллакай аз ҳамиҷа ҳис кардаистам. Чӣ? Чӣ гуна одамро маҷбур месозанд ки аз ҳақ рӯ бигардонад. Ҳоло ба вуҷуд меояд як алоқа байни шумову бадани шумо ва дасти маву ангуштарини ман. Барои чӣ телевизор тамошо кардан зарар дорад? Монанд нестай ба ин шахсе ки ҳуҷум кард. И ба мисли ҳолати крокус мешавад. Ба чӣ усул таъсир мерасонанд ба одамизод ки ба ақли худаш дигар роҳ надорад. Ба ин нақта бигем, яъне ки бояд ҳис кунӣ, дуруст? Яъне чӣ хеле ки шумо мебинед, ӯ ба саводай ва ҷои заифиш ҳамияй. Ба саводай ва ҷои заифиш ҳамияй? Бале бародар, ором шин. Акнун ҳоло бигем ки ӯ чӣ ранг дорад? Сиёҳ, бинго. Ва ҳамчунин Салом Тиҷиам дора закрити канал ки дора ин гуна видеоҳо. зиндагиро дар замони мо бидуни ӯ тасаввур карда намешавад. ҳама орзуи ӯро дорад. ҳазорҳо нақша мекашем ки чӣ хел ӯро ба даст орем. баъзеҳо ба хотири ба даст оварданаш ба ҳама кор қодиранд. вай қудрате дорад ки ҳамаро ба ту дӯст ё ин ки душман гардонад. ин чист ки дар зиндагии мо ин қадар муҳим аст. Касе ки мехоҳад будроен, обуна шавен, бошен, барномаҳои ҷолиб мегзара ва агар ки хоҳиш дошта бошен, метавонед дар розыгришам заадно иштирок кунед. Агар набоша хоҳиши розыгришда иштирок кардан, танҳо метавонед ки барномаҳоро тамошо кунед. Правозащитники, депутаты, сенаторы, все представители, и лично я в том числе. Это говорит о том, что те люди, которые сидят наверху, следственные органы во главе Бастрыкиным, Колокольцевым, они сидят на своих местах. Колокольцев ва Бастрыкин мега мо дар ин бора хеле ҳам муддати дарозае ки назорат дорем ва ӯ дар ҷои худшон шиштагӣ нестанд ва намедонанд ки дар кишваршон чӣ рух додааст. Яъне ки кори худшонро накардаистанд мега. ва дар ҳуҷраҳои худшон шиштагиам бо мардум суҳбат намекунанд ва яке аз чунин ҳолатҳоро мега бо суҳбати президенти Русия ва Узбекистон дидем ки дар бораи муҳоҷират гап зада иста буданд. Команду они вот как с мигрантами, Я лично присутствовал, когда два президента, узбекский и российский президент, говорили о миграции узбеков в России, как надо найти. Яъне сухан гуфтаиста буданд дар бораи он хотире ки чӣ гуна забон як кунем ва якдигарро хатар нарасонем, якдигарро халал нарасонем. Чтобы узбеки, которые проживают здесь, чтобы им тоже не мешали чтобы нашли общий язык. А ҳоло боша мега чӣ кор кардесан? Яъне ки ин суханое ки забон як кунем пештар буд, мега ки ман медонистам. А ҳоло боша чӣ кор кардесан? Колокольцев хабар фармон додагиае ки бигиран, бизанан, латуҳуб кунанд, хорич кунанд. Наши братья, которые нам необходимо, нужные наши братья, и потом говорят, что с нами никто не хочет. Бародарое ки бо мо рафиқӣ мекунанд ва баъдан меган ки бо мо ягон кас рафиқӣ намекунад. Как можно почему Украину мы потеряли? Почему мы Грузию потеряли? Почему мы так? Барои ки бовар намекунанд мо. Барои чӣ мо Украинаро аз даст додем? Барои чӣ Грузияро аз даст додем? барои чӣ ҳамаи корро мешавад? Барои хотире ки одамо дар ҷойҳои худшон нестанд. ӯ вазифаҳоеро ки аз тарафи президенти кишвар гузошта шудага иҷро намекунанд. Страны достойно, качественно и не знают, они не государственные. Этого парня ва аз як тараф фикр мекунем мо дар ин ҷамъо респектоват карда метавонем албатта ва ҳайрон мешавед ки дар чунин ҳолат дар бораи ин хел видео лангулӣ дар каналаш мондаистае ки ино замину осмон фарқ дора аз ин гуфтаҳошон, лекин мо мегазарем
основа, асоси гапа. Яъне ки дар инҷа Рамазон Қодиров гуфта истае ки бастарӣ кунӣ дигараш дар инҷа нагӯра ки фармон додан нисбати муҳоҷиро гуна рафтор кунанд. Ва мо нигоҳ мекунем видеоеро ки рафта пеши муҳоҷиро ва ӯро рӯи рост даъват кардаистанд ки ё ҷанг мерен ё ки хориҷтон мекунем. Ва мега ки ҳамаи корҳо гӯё ки берун аз назорату берун аз донистани президенти Росия мешавад. Ана ҳамин ҷай падвох. Фаҳмидин? Яъне ки инам ягон сухани хуб нест, ягон гапи зур нест, ягон чизи бигем и хокпошидана иам. Чӣ гуна хокпошидана? Чӣ хел президенти Русия дар ин бора дарак надорад? Тасаввур карда метавонед хитон? Ба тамоми кишвар, дар тамоми хабарнигору рӯзноманигоро ҳама ҷо интернет ютуб ҳама ҷо гап мерава, ҳама 100% медонад. Президенти Россия 100% медонад чӣ гуна рафтора нисбат ба муҳоҷир, чӣ кор кардаистиянд ва чӣ гуна ҷанг даъват кардаистиянд, ҳама медонад ва ҳамчунин ман бовар дорам ки дабро додагиай. Бе дабро додан чунин кор намешавад. Ин шахс мега ки ин гуна рафтора мекунанд берун аз фармони президент. Ман ба ин розӣ нестам. Берун аз фармони президент нестай? Кӣ розӣ нестай ба фикри ман? хоб, новости баъдӣ. аз соли оянда дар Краснодарский край куллан манъ карда мешавад кори муҳоҷиро. Агар ки дар бораи корҳои сохтмонӣ гап занем, пас ҳоло мешавад ки 50% коргарони муҳоҷироро ҷалб кунем. А дар тамоми дигар намуди корҳо манъи кор оғоз мешавад аз аввали ҳамин сол. аз соли оянда бошад тамоман манъ карда мешавад кори муҳоҷиро ва ҳамчунин Кондратев ба кордиҳандаҳо мега ки ҷои инора пур кунанд бо донишҷӯе ки вузора хатм мекунанд ва кор кофтаистанд. Чӣ гуна шумо метавонед бовар кунед ки дар аслам коре ки муҳоҷир мекуна мардуми рус худаш куна? Ман ҳеҷ ҷое нестае ки боварем биёя ба ин кор. А дар ин ҳолат вақте ки инош манъ карданиянд, дигарош ба ҷанг даъват карданиянд вагарна хориҷ мекунанд, аз як тараф дигаш баромада мега бестен ихе сахт рафтор накунед ки ҳамаш хатари ҷангай. Яъне ки чӣ хел муҳоҷира баровардан ё ки хориҷ кардан аз кишвар хатари ҷанг метавона боша. Биёин гӯш мекунем чӣ мегаи. Нам иногда говорят, а подумаешь, не будет курьеров. Курьеры будут всегда, потому что жрать люди хотят, зовут курьера. Просто курьер уйдет с военного завода, потому что в курьере ему платит рынок. На военном заводе ему зарплату, там, допустим, поднимут за наш бюджет, кстати. Там дадут 200 тысяч, а курьер будет все равно получать 300, потому что он нужен. За него люди, которые просят привезти им там буханку хлеба и колбасы, они просто будут платить за курьера не 100 рублей, а 500. Потому что им нужна эта колбаса. И он все равно, этот курьер туда придет. И, соответственно, он уйдет с военного завода. Это все единый рынок. Поэтому борьба с мигрантами, это борьба, и Чемизов, кстати, говорил о похожей вещи, это борьба за подрыв тыла. фаҳмиден, касе нафаҳмида боша гӯш кунен чӣ мега. Мега вақте ки шумо муҳоҷирро мебурорен, мисол мегирем, курьер дар коре. ҷои курьера одаме ишғол мекунад ки дар сохторҳои ҳарбӣ кор мекунад. Ва бале, мо маоша мебардорем дар сохторҳои ҳарбӣ ки зиёдтар кор кунад аз оне ки дар курьерӣ кор мекунад. Лекин бо вуҷуди ин дар курьерӣ одам лозим мешавад. Маҷбур мешавад ки маоши ҳам курьерам 300 000 кунӣ барои хотире ки дар корае. Одам дар корае хурдан. Курьер дар кор мешавад. А муҳоҷир ки набоша, ҳама одамо аз сохторҳои ҳарбӣ мераванд. Так што фикр ахтиятуна бинависем бародаро, и хаоса дидестем, на чӣ гуна хаосае. Дар ин бора хаосоша мо гап задагӣ будем. Чанд ха пеш ман гапҳоро гуфтагӣ будем ки чӣ кор бояд кунанд ки чунин хаос нашавад. Лекин мушкили дар инҷа оне ҳастае ки як фикри муайян нест. Як тарафаш як гап мега, як тарафи дигаш як гап мега ва мардум фикр мекунад ки як фикри муайян нест. Лекин дар асл фикри муайян ҳаст. Фикри муайян бо мувофиқи фармони аз боло омада шуда ҳаминае ки бояд муҳоҷира ба ҷанг даъват кунанд. Агар ки муҳоҷир набоша, набояд бор дига мегӯм тон, ишам ба ёд бигирем. Агар ки мисол мегирем, тамоми муҳоҷиро Россияро тарк кунанд. кишварҳои ҳамсоя қатъи договориться мекунанд то ки қонунӣ ба ҷанг бараншон. ин ҳамира ба ёд бигирен. фикр ҳақиқатон дар комментария бинависен, лайк мондана фаромӯш накунен. видеоҳои нави охире ки дар рӯи экрани шумо баромадагиай ҳамчун тамошо карданашро фаромӯш накунед ва касе ки мехоҳад блогер шавад, аз дараҷаи оғозкунанда то ба профессионалра ман курси блогерӣ дорам ки ҳама саволотонда ҷавоб мегирен. ссилкаш дар рӯи экрани шумо даромада обуна шавед.